Салому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар видеонавори имрӯза, бародаро, говои ҷӯшов, говои бағазан. Ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Барои пешравии канали мо як дона лайка биҷақева, дар канали мо меҳмон бошед, подписаться кунед, чунки аз ин канал иншоаллоҳ беҳтарин наворҳоро ёфта метавонед. Худо нигаҳбонтон бошад, бародарои азиз. Курси имрӯза дар рӯи экрани шумо. Ина, бародаро, гови ами акамай 10 000 сомониш мега, гусалаш нарай. Даҳним, а бахшиш, бародаро, 10 500 сомониш мега. Хича тоқа 6000 кан додагиш нест. Хича тоқа. Шир 4 литр дора? 2 литр сар, 2 литр сар, 2 литр бега шир дора, бародаро. Ман гуфтум, шумо чӣ мекунед? Бародаро, ишам гови ҷушак, а? Ин гови бағазай, бародаро. Иш гови бағазай. Ира чанд кай нархша? 8000 сомонаш мега, бағазай, бародаро. И бозор ягон нархш кай? 7000 бозор кайс ҳасташ, додагиш нест. 8000 сомониш мега. И чанд моҳа бағаз боша? 7 моҳа ё? 7 моҳа, бародаро. 2 моҳ ба дига мешавад. Бародаро, говои ширдор ёшани иша 8000 харидааст, иша 7500 харидагишва. Сияҳа 7500 харидагиай, зарча 8000 сомон. Гови ширдор ҳардуш. Гусалаҳошон нестан қадишу, бародаро. Бародаро, ина гови ҷӯшо 10 000-ш мега, да 8500 сеюм гусалаша. 10 000 сомонш мега. Да 8500 додагиш нест. Гусалаш бағроки накард. Ина, бародаро, гови душои гусалаша мудая? Бухача. Бухача гусалаш. Чанд чикай нақша? 7,5. 7500 сомониш мега. Бозор чанд чика? Бозор 7000. Бозор 7000 шикаисам, бародаро. Наз дасташ. Шир чанд дорад? Чор та, ду та сар, ду та бега. Ду та сар, ду та. Нархаш 7500 сомон. Бародаро, гови ҷӯшо нархшаш 13 000 сомонӣ меда. 13 000 сомониш мега, гусалачаш ба қача. И бозор чанд чикар, ака? 11. Бозорда 11 000 кам надодишад. Шир чанд қай дорад? 10 литр шир мега дорад. Гусалачаш ба қача. 13 000 сомонӣ нархи ам гов, бародар. 10 та шир мехӯрӣ. 10 та шир мехӯрӣ, мега ина соҳиби ам гов. Шириш фонтан. Нӯш мурораҷа. Бародаро, гови гусалачашай нара ё? О, бақача 6 рӯза. Гусала бақача 6 рӯза ҳай. Шаҳрин таза гирифта. Пистонш бародар. Нархша чанд кай ака? 12,5 муомила. 12,5 ҳазор сомонаш мега, бо муомила дорад. И бозор ягон нархш кард? Бозор ягон нархш кард? 11,200 кард. 11 200 шикан надорад бишка. Шир чанд қай дора ака? 12,5. Бародаро, 6 рӯза ба қача дорад. И шир чанд қай дора ака? Мошоалло, 9 литр, бародаро, шир дорад. Бародаро, гову ҷӯшо нархша 11,5 ҳазор сомонӣ мегӯяд. Гусалаш наре, гусалаш ба қачай, бародаро. Навзоя. Бозор ягон нарх бозорда 10 ҳазоруш кайсам, бародаро, наметиҳад. И шир чанд қай дорад? Саҳар бега, бародаро, 7 литр шир дорад. Ина, бародаро, гови ҷӯшо чанд дис гуфтӣ нархша? 11. Нархша 11 ҳазор сомонӣ мега, гусалаш қачай. Бозор ягон нарх кара? 9700, 9800 чанд додагиш нест. Нархша 11 ҳазор сомонӣ мега. Шир чанд қай дошта бошад? 5-6 литр, 5-6 литр, бародаро, шир дорад. 5-6 литр шир дорад. Ина, бародаро, гови ҷӯшой, гусалаш ба қача, ба қача яка, гусалаша ба қачай. Гова 14 ҳазор сомонӣ мега. Гова 14 ҳазор сомонӣ. 14 сом. Бозор чанд чикар, ака? 12,5. 12,5 шикан. И шир чанд қай дора, ака? 10 та зиёд. Мумкин, мега, 10 та зиёд. Соҳибша биёмуш. Бия ҷумъа. Ина, бародаро, гови ҷӯшо нархша 15 ҳазор сомонӣ мега, 6-7 литр шир дора, бародаро. Гусалачаш нав. Бозорда 13 ҳазор чанд додагиш нест. Нархша 15 ҳазор сомонӣ мега. Широш рехтаисан. 15 ҳазорш мега, бозорда 13 ҳазорш кан надорад. Гусалачаш нав. А, ина, бародаро, гови зотӣ нархша 26,5 ҳазор харида, гусалаш биқай. 27 ҳазор. Чормоҳа ё ин биқачаш чормоҳа. Чанд литр шир дошта боша? 24 та, 24 литр шир дар як рӯз дора. Бародаро, гова бинед, 24 литр шир дар як рӯз. 26,5 харидагиша накард. 26 литр шир, 24 гуфти шириша, 24 литр шир дорад гови зотӣ, бародаро. Ина, бародаро, гови ҷӯшо биқачаай, гусалаш. Чанд ҳазор гуфти, ака? 10,5 ҳазор сомониш мега. 10,5 ҳазор сомониш мега. Хчатоқа, хчатоқа бегусала 6 ҳазор кайсан, бародаро, надодай састаш. 4 литр шир дора, погои бегаи чорта шир мега дора.